ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шавад, дар ватсапи экранмода рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор аз куҷо хона қабул кардем, аз куҷо хонаро кардам ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. ҳовасаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, территорияи Данғара, территорияи шаҳри Бухтар, территорияи Муъминобод, территорияи Ҳисор ҳастанд ва территорияи Вахш, территорияи Хӯросон ҳастанд ва ҳастанд устои Травитин ҳастанд, ки аз тарафи Самарқанд омадагӣ ҳастанд. Дар Тоҷикистон ҳамаи намуд фасад, яъне травитои фасони пеш мезананд. Озӣ ҳамаашо номерош намемонем. ва дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи шаҳри Бухтар, шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор ва аз дигар тарафҳо. Нархҳо сар мешаванд аз 55,000 сомон то нархҳои болоша ҳастанд. касе ки хона, замин, квартира, мошин дорад, дар WhatsApp рӯй кунед, реклама мекунем ва курси имзо бошад 127 сомону 60 дирҳам. Марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин эълони имрӯза. Дӯстони азиз, устои Травитин ҳастанд, ки аз шаҳри Самарқанд омадагӣ ҳастанд, 10 сола таҷрибаи корӣ доранд. маҳсулотшон аз худашон, ҳаққи хизматрасонӣ, ҳаққи Травитин, скотч, лак ҳамашон аз худашон бо замонавӣ, мақсад ки Травитини бо замонавӣ 3D роминг. Дӯстони азиз, ин чиз мақсад ки супер мошина, мақсад ки ира бо лоям шава, чизи шава, бо ҷазирам шава, мешӯен ин чиз мақсад ки намераванд, ягон лой намечаспад, ки супер мошина. хоб дӯстони азиз, ҳамаи намуд дизайнша, ҳамаи намуд мақсад ки хеле ки каталогша мехоҳем, яъне ки ба шумо партофтан мерезан метиҳанд. Дӯстони азиз, ва инчунин бо стили карта мира меган, яъне ки нақшу тоҷикатия ин хелам мерезан. хоб дӯстони азиз, таҷрибаи 10 солаи корӣ дора. Усто аз шаҳри Самарқанд омадагӣ ҳастанд, ба ҳамаи Тоҷикистон, ба ҳамаи ноҳияҳо шаҳрро, яъне ки хизматрасонӣ доранд, яъне ки коршон дар сатҳи олӣ ҳастанд. бо метавонем ки маълумотои пурраша гирем. барои 1 квадраташ $10 то $300 сар мешавад. ин чизо, ин Травитини бо мақсад ки маҳсулоти замонавӣ аст. Дӯстони азиз, 3D фасад роминг мегӯянд. дӯстони азиз, бо ин ҳастанд дигар намуд нақшгузориш кардӣ ваяш хеле нақши тоҷикатӣ мешавад. нархҳошон аз $10 то $300 ҳастанд. таҷрибаи 10 солаи кор дорад. ҳар рақамҳош рақамҳои дастишона кор мекунад, рақамҳои Узбекистон ва рақамҳои Тоҷикистон ҳастанд. WhatsApp кор мекунад. марамат бештар маълумотро худтон гирем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастанд дӯстон, ки срочнаи хона дар ҷои беҳтарин ва бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар кӯчаи Рӯдакӣ, пеши бозорчаи Гулистон, пеши масҷид, мактаб, Садиқ Аҳмад, дар пешаш ҷои беҳтарин. дӯстони азиз, 7.5 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки обшим 8 дар хона кардагӣ. 7.5 сотиқ замин, 8 дар хона бо ремонтҳои замонавӣ. об суед мушкилӣ надорад. обуш ҳастад. пастяни оби канал ба даруни хона мегзарад, бо 8 таи дига качалка дорад. дӯстоне ки 8 таи дига ва тафорут качалка дорад. бо инчунин оби шаҳрӣ, оби канал ва оби качалка дӯстони азиз гузаронда ҳастанд. 4 таи дига баня дорад, 3 таи дига ҳоҷатхона. дӯстони азиз, хоб ва инчунин термис, мақсад канализатсия дорад. дӯстони азиз, 3 таи дига ҳоҷатхона дорад, 2 таи дига подвали калон дорад, дарахтои мевадиҳанда дорад. дӯстони 3 таи дига чойлоби ангури балон, мақсад ки баландон. дӯстони 3 та чойлоби ангур ва рӯи ҳавли полни худ битон карда. дӯстони азиз, хоб дарахтои мевадиҳанда, хоб хонаҳо ремонт кардагӣ ҳастанд. инчунин термис, кондитсионер бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва ҳуҷҷатҳои хона 100%. дар пеш хона мактаб, мақсад ки бозорча, ҳама чи ҳастад. ҷои беҳтарин ва 8 таи дига хона, 7.5 сотиқ замин. хона мегӯяд дӯстони азиз, вариантҳои алишир ҳам метавонем ки пешкаш кунем ва сумаки нархи хона 1,200,000 сомонӣ ҳастад. боз муомилаи хуб дорад. вариантҳои алишир ба мошин боло ё ки хона, квартира метавонем ки пешкаш кунем, худчон чӣ хеле ки интихоб кунанд. инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100%. дӯстони азиз, алишир марамат пешкаш кунем. якумаш рақамҳои мегафон дастии 70 кор мекард WhatsApp ва дуюмаш рақамҳои мегафон дастии 800 инаштам WhatsApp дорад. дӯстони азиз, оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёдӣ, марамат дӯстони азиз, зангзанӣ шуд. об свет мушкилӣ надорад. хонаҳо ремонтош беҳтарин. ҳуҷҷат консернер, термис, дарахтҳо мевадиҳанда ҳама чи қоидавӣ. ина вариантҳои алишир бошад, пешкаш сумакӣ бошад бо 1,200,000 бо муомилаи хубро марамат занг занед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур. дӯстони азиз, об свет мега дорад.
8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду хона кардагӣ ҳастае, ки бо обсӯи дӯстони азиз таъмин ҳастае ва як так калидор дӯстони азиз дорад. Документош мега 100% ҳастае. боз задони хона дӯстони азиз кондитсионер ҳастае. Дарахтони мевадиҳанда дорад дӯстони азиз. Кухни, баня, ҳуҷҷатхона мегӯяд отдельни ва документам дорад дӯстони азиз. Обсӯяташ ҳаста мега соҳибшо срочно фурӯшия 150,000 сомон ҳастае. Нархи хона бо муомилаи хуб дӯстони азиз мега дорад соҳибшо срочно мега сум дар кор шуда хонара фурӯш намудиянд. Якумаш рақамҳои дастии ахираш 20 рақамҳои соҳибшон кор мекунад. Дуюмаш рақамҳои 918 ахираш 96 инашта WhatsApp доранд. Бо адресша мегем ноҳияи Данғара деҳаи Шаҳбур Шаҳбури кӯҳна бошад мехел. Обшо ноҳияи Данғара деҳаи Шаҳбурда. 8 сотиқ замин аст, ду дархона қати калидор ва кухни, баня ва ҳуҷҷатхонааш қати дӯстони азиз. Ина ҳамаш бо суратҳои дуруш, яъне ки видеои дуруш ва видеои беруншам ҳаста. 150,000 сомон аст, боз муомила мешавад. Документош мегӯяд тайёрае. Барои шахсоне ки мехарем бо 150,000 бо муомила дорад дӯстони азиз срочнай метавонед занг занем. хоб одамое ки ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ дорем, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо компания, ягон маҳсул хоҳем ки дар канали мо реклама кардан маромат сурат маълумот шуд дар рақамҳои болобуда 20 дар мо реклама мекунем. ва дӯстони азиз лайк казанед фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, яъне ки шаҳри Пухта, ноҳияи Вахш, ҷомоати Ваҳдат, деҳаи Шаҳраки дӯстони азиз, тарафи роҳи Савхози Вахш мешавад. 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастае, ки бо ремонтҳои миёна ҳаст дӯстони азиз. 3 дархона ҳастае. хоб хай ошхона, баня, кухни дорад. инам хел хона ҳастае дӯстони азиз. нархаш 122,000 сомон нархи хона ҳастае, бо мақсади муомила доштае. хоб ноҳияи Вахш, ҷомоати Ваҳдат, деҳаи Шаҳраки 2, яъне ки роҳи Савхози Вахш мешавад. Айшаҳр, яъне ки Айвахш боло тарафи Савхози Вахш. бо ин дӯстони азиз рақамҳошон мондагӣ ҳастае, метавонед ки маълумотҳои пурраша гиред. нархи хонара соҳибаш монда 122,000 сомон ҳастае, боз муомила дошта. ина рақамҳои мегафони дастишон, рақамҳои 18 рақамҳои соҳибшони маромат занг занед. дӯстони азиз, одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ наёфта бошед, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин ё ки квартира дар кор ҳастем. мо дар видеои оянда гуфтагиторро пешкаш мекунем. лайк казанед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ ҳастае, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, аз район дуртар. 10 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду хона кардагӣ дӯстони азиз, ки ду хона ҳастае, коробкаи беремонтае. хоб нархаш ҳамагӣ 55,000 сомон дӯстони азиз, боз ягон сум муомила мешавад. ду дархона дӯстони азиз ва 10 сотиқ дигар замин болош нӯбшода. инам хеле босоиболакати хона бардоштагиае. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ бошад, барои аниқта кардан дар рақамҳои поёмда ҳастае. мегафон занг занед, эттисел бидае, занг занед маълумотшон дӯстони азиз гиред. ҳамин қадр маълумот дадан соҳибшон дигарша хитон пурсед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пушти бозори Балхда, яъне ки Айнӣ, Гарадок. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае, ки дар сеюму шона қарор дорад, 46 квадрати метрае. хоб квартира мегӯяд бо шароитҳои зиндагӣ дӯстони азиз, бо тамоми чӣ хеле ки даруни хона ҳаст дӯстони азиз, ҳамин хел ҳамаш месад мегӯяд дӯстони азиз. хоб Гарадок дар мегӯяд ҷойгир ҳастае, канечкаи маршрути 4781. бо обсӯи таъмин ҳастае, ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои беҳтарин. ва нархи квартира мегӯяд ҳамагӣ 400,000 сомон нархи квартира ҳастае, боз муомила ва савдо дорад. шаҳри Душанбе дар пушти бозори Балхда, сеюму шона. дӯстони азиз, ҳамин қадр маълумот соҳибшон наистиянд. кадомето ки буд бештар маълумот бихоҳед, оиди квартира фаҳмидам, дар рақамҳои поёмда ҳастае, мегафон занг занед. лайка фаромӯш накунед. кадомето ки квартира, хона, замин дар кор ҳастае, нависед, мо дар видеои оянда гуфтагиша пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод дӯстони азиз, дар овхони боло гуфтагият дӯстони азиз, боло бозори Калон, назди овхони боло Муъминобод. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин масоҳат доштае, ки 3 хона кардагӣ ҳастае, ки 2 та калидор доштае. 3 дархона дӯстони азиз, 2 та калидор ҳастае ва 2 подвали дигар, баня, ҳуҷҷатхона дӯстони азиз дорад. хона хайдест ки мисол чӣ хел ҳастае, бо камта хай ранг бор мекунӣ. хона уже тайёр буда, намедонам ҳозир зиндагӣ надорад, чӣ хел ҳастае. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 166,000 сомонӣ ҳастае. нархи ҳамин хона бо муомила доштае.
се дар хона, ду падва, ду калидор ва ҳоҷатхона, ҳаммом ва дигар чизи лозимӣ кардӣ. хоб ин ҳами рақамҳои ва бидони мегафони соҳибшунатони азиз 166 сомон астаем. Аира хона фақат сумаке алиш намеша мега соҳибшун омада аз пеш бинен маъқул шуд муомилаи хуб карда метавонем срочна сум дар кунад. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ поёни корвон роҳи сементфурӯшо дӯстони азиз. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагааст хонаи дуошона аст бо ҳамаи ремонтҳои замонавӣ бо шароитҳои ҳозиразамона. 5 дар хона 2 сотиқ замин хонаи дуошона гидаш полини худ маҳкам рӯи ҳаволи буручатка чиндагӣ ва ремонтҳои замонавӣ. 2 та баня дорад дӯстон, 1 та кухнӣ, балкони калон, подвал, обсвет, мактаб, масҷид, бозор ҳама чӣ дар пешаш. хоб дастсарошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 679 000 сомон. нархи хона рам хеле молия соҳибшун боз муомила савдо дорад. оиди хона шумо агон маълумот хоҳед агон саволу иловагӣ боша барои аниқтар кардан то дар рақамошо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд ва арзона мегиранд. дӯстони азиз шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо компания ягон маҳсулот хоҳем ки дошта бошем барои рекламактан дар рақамҳои болобуда ҳастанд 20 рӯй кунем ва реклама мекунем. лайка занем фаромӯш накунем ва чӣ хонае ки дар кунад дар комментариҳо нависем ва пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон срочна боз дар шаҳри Душанбе дар Гипраземда. духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 48 квадрати метре. бо ремонтҳои замонавии таъмин аст, бо обсвет ҳам дӯстон таъмин аст. хоб духонага аст бо мебелош кардастон ҳамин чизҳои даркорӣ бо намегад мегирем дига ҳамаш местад. навекам кадом чизҳои даркорӣ хусунай мегирад дигаш мегад чизи чораш местад. хоб дӯстони азиз дастсрочна мегад мефурӯшем квартира бо нархи 470 000 сомонӣ аст боз муомила дорад. хоб хайдеси хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ срочна мегад фурӯхта мешавад бо 470 муомилаи хуб дорад. оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволи зудӣ аз рақамҳои пурбуда мегафон аст занг занед маълумоти пурраша гирем. то қад суми холия мегӯяд ва илтимос мегӯяд фақат харидори аниқ занг занад. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон бояд тайга аст хона қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод дар ҷамоати Чимтолда. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагия дӯстони азиз ки хонаҳо хай ремонти миёна дорад. хона қариб ки тайёра мега соҳибуш ду хонаи баракай хоб ранг боруш кардагия аст бо камтар яда чиш мондага мега соҳибшон бо хайхчун уста маълумот мепурсен дара тирезаҳош мега пластикаи нархаш мега тамагии 60 000 сомонӣ аст боз муомила доштай. ин дар рақамҳои билайни соҳибшуна шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурраша гирем бо ай сум муомила ва савдо карда метавонед мега срочна сум дар кунад. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Бохтар шаҳри Қурғонтепа дар 14 микрорайон дӯстони азиз доми кирпичини 4 ошона. хоб духонага квартира аст дар якум ошона қарор дорад доми 4 ошонаи кирпичини 50 квадрати метре. бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои нағз. хоб квартира дар 14 микрорайон дӯстони азиз пеши масҷиди 14 қарор дорад. нархи квартира 370 000 сомонӣ аст боз муомила ва савдо дорад. 370 омада бинем аз пеш маъқултон шид арзон мекунам. хоб ина вариантҳои алиш дӯстони азиз хеле дар комментария шумо хоҳиш кардем квартира аз шаҳри Бухтар ина вариантҳо рақамошон аст мегафон марамат занг занед маълумоти пурра аниқшо худтон гирем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. хоб дӯстони азиз яъне ки дар центрша дар маҳаллаи Гидразол гуфтагааст Гидразил ҳамин хеле маълумот доми нав уже одамо зиндагӣ доранд. духонага квартира аст дар 7 ошона қарор дорад 65 квадрати метре яъне ки аниқтара 64 квадрати азиз. хоб бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои замонави пешида ҳама чӣ ҳаст. хоб сраза нархаш мегад 410 000 сомонӣ аст нархи ҳамин квартира боз неки муомилаи хуб мега дорад. таъмирш замонави дӯстон ва ҷошам ҷои нағз ва доми нав неками лифтша ростига намедон нагуфтем соҳибшон неки лифт надора инаша хутон аниқ када гирем. ина рақамҳои мегафони соҳибшон марамат занг занед.
دوستان عزیز همین معلومات بود. آدمایی که در همین نواری ما اگر خانه معقولی، کوارتیر معقولی یا که زمین معقولی که نگفته باشین در کامنت نویسید که از کجا با شما خانه یا که زمین یا که کوارتیر در کار هست. ما در ویدیو آینده گفتگوی شما رو پیشکش میکنیم. میگذاریم با 12ام کوارتیر فروشی. باز یک کوارتیر فروشی هست که سروچنه قرار دارد در شهر بختر با ایتای دیگر شهر بختر قرغنتپه در 14ام میکرایون. دوستان عزیز دو خانگی کوارتیر هست که در یکم مشونه قرار دارد 40 کوادرات متر. ремонтош ремонтҳои соз замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термос ва чошам отделни ҳастад. хоб ва квартира мега дастроshна фурӯшӣ ҳастад. нархаш 340 000 сомон ҳастад. боз муомила дорад. 340 савдо муомилааш дар назди квартира. ин квартира вариантҳои алишина то қас суми холияй дар кадом кӯча дар ҷои 14 ҳастад. метавонед ки аз рақамҳои поёмда ҳастад мегафон маълумоти пуррашатон азиз гиред. خب مرامت شخصانی که میخرین زنگ زنید. آدمایی که خانه زمین کوارتیر دارن برای رکلام کردن در رقم‌های بالا بالا 20 در رکلام میکنیم. آدمایی که میشه خانه خریدتون عزیز نویسید. این بود اور امضای ما تا ویدیو. خدا